равғанаш ба бемориҳои суст ва нотавон гаштани аъзо, шал шудани ними бадан, радикулит ва сустӣ, олати таносул яъне ки қувваи мардонагӣ ва заифии пушти камар. ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо кирми лойхӯрак ва хусусиятҳои шифобахшии он мебошад. кирми лойхӯрак ба мову шумо маълум аст, дар баъзе минтақаҳо онро кирми боронӣ ҳам мегӯянд, ки он дар зери чимҳо дар зери заминҳои намнок зиндагӣ мекунад. хусусиятҳои шифобахшии он дайним граммашро соида яъне ки лат карда бо оби ангур биёшоманд пешобро меронад. бо обгӯшт яъне бо шӯрбои гӯшти бонахӯд ва лобиё пухта бихӯранд, пушти камарро хеле қавӣ мегардонад. дар равғани кунҷӣ ҷӯшонида бихӯранд, дарди гулӯ шадид ва сулфаи кӯҳнаро давои хеле хуб мебошад. агар инро бо равғани бодом якҷо куфта бихӯранд, даббаро ки шикам дарида рӯдаҳо сӯи хояҳо фаромада бошанд шифо мебахшад ва ҷои даридаи шикамро ба ҳам меоварад. инчунин инро занҳо бихӯранд, таваллудкунии онҳоро осон мекунад. санги гурда ва хичакро майда карда мерезонад. агар бо шароб бихӯранд, ранги баданро ки аз зардпарварин зард гашта бошад ҳамон соат ба ислоҳ меоварад. агар инро дар об ҷӯшонида бо равғани ғоз дар гӯшт чаконанд, дарди гӯштро таскин медиҳад. як миқдори кирми лойхӯракро ҷамъ намуда бар он намак бипошанд, оберо ки аз он ҷудо мешавад дар гӯшт чаконанд, дарди гӯштро таскин медиҳад. ин кирмро пачақ карда гузошта банданд ва рами забонро ҳалқро таҳлил медиҳад. рехта шудани назлҳоро манъ мекунад. кирми лойхӯраки зиндаро куфта ба асаби кандашуда гузошта банданд ва то 3 шабона рӯз накушоянд, онро пайваст ва сиҳат мегардонад. инчунин бардавом гузошта банданд ҷароҳатҳои асабониро шифо мебахшад. бо гирди сиёҳ хамир карда гузошта банданд, буғуми аз ҷои худ баромада беҷогаштаро ба ҷои аслиаш ва ба ҳоли аслиаш меоварад. барои ҷойҳои зарбхӯрда ва латхӯрда бибандад, ба онҳо шифо мебахшад. агар инро бо равғани мағзи зардолӯ сиришта ҳамин амалро ба ҷо оваранд, бавосирро шифо мебахшад. ин кирмро дар равғани зайтун пухта ва ё инро куфта бо зифт ва барги каду хамир карда бимоланд, барои калон кардани олати мардонагӣ давои бисёр пуртаъсир аст. кирми лойхӯракро ба шароб биёшоманд, пешоби бандшударо равон мекунад. чун кирми лойхӯракро бо гамбузки саргингардон ва наботи зард бипазанду бимоланд, барои бавосир, хунравӣ ва кафидани мақъат махраҷгоҳ дорои бемисл мебошад. аз кирми лойхӯрак равған ҳам тайёр мекунанд. чӣ хел тайёр кардани онро мо баён хоҳем кард. кирми лойхӯракро ҳар қадар ки хоҳанд бигиранд, покиза бишӯянд. дар 2 баробари вазни кирмҳо равғани кунҷити тоза ё равғани зайтун андохта бо оташи мулоим яъне оташи паст биҷӯшонанд, то он ки кирмҳо сӯхта сиёҳ гарданд. баъд соф намуда равғанро ба кор баранд. агар маҳз дар равғани зайтун бипазанд, қувваташ муддатҳо нигоҳ дошта мешавад. ин равғанро хоҳ бихӯранд ва ё бимоланд, барои аксари бемориҳои асабонӣ ва вобаста ба ҳолати майна монандӣ яъне ки фолij, шал шудани ними бадан, каҷ шудани рӯй, суст ва нотавон гаштани аъзо, дардҳои буғумҳо ва сурин, иркунасо яъне ки радикулит, накрис, подагра, сустӣ, олати таносул ва заифии пушти камар шифо мебахшад. тоза кардани кирми лойхӯрак дар он аст ки ба ягон банка яъне ки кирми лойхӯракро ҷамъоварӣ карда, онро 1 шабонарӯз ё ки 2 шабонарӯз нигоҳ медорем. он хокҳое ки дар дохили кирми лойхӯрак мавҷуд аст, ҳамаи онҳо аз бадани он ҷудо мегардад. баъд мо метавонем кирми лойхӯракро гирифта хоҳ хушк карда лат карда яъне ки истифода барем, хоҳ яъне ки ҳамту бутун гирифта ба воситаи ягон шӯрбо ё ки дар пирашкими ягон чиз омехта карда истеъмол намоем, барои мо шифо мебахшад. ва барои устухонҳое ки буғумҳое ки лат хӯрда ягон зарар диданд, барои онҳо, барои пайвастшавии онҳо хеле ҳам муфид мебошад, чунки дар таркиби
کرمیلوی خوراک بسیار ماده هایی که به ارگانیسم انسان لازم هستند یعنی که کمک میکنند انه پیوستشوی انه همین استخوان‌های بغرون‌ها تیزتر شوند. این بود معلومات در موضوع کرمیلوی خوراک و خاصیت‌های شفابخشی آن. به کانال ما ابونه شوید، به ویدیو لایک مونید، بعد کامنتاری نویسید، با دوستانتون روان کنید. همیشه سلامت و بردوام و زنده باشید. خداوند نگهدارتان باشد.